салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарам каси хубин? Саломатон хубае? Худованд соз бошин. Худованд ҳама вақт соз бошин. Бародарои хеле ки чанд кашид, ай бародарои навкор чанд кашид мепурсад ки бародарҷон мақсад якрӯза корита мувофиқи тахограф ки ҳамин шумор дал набошад чӣ кор мекунед, як рӯзда мақсад чӣ хел чандқа кор мекунед, чандқа дам мегиред. Якрӯза кори мувофиқи тахографта барои мо пешниҳод кунед. иншоаллоҳ ки ҳамин рӯз ман аз сари бегаҳ омадагӣ истодагиам, ина бигӯям ки 11 соат зиёдтар шуд истодагиам. хоб чӣ хеле гуфта будам ки мисол шумо дар як ҳафта 2 бор 11 соата дорем, 3 бор 9 соата. мақсад ки 2 бор 11 соати хоб мерем, бо 3 рӯзи дигашам мисол 3 шаби дигашам 9 соати хоб мерем. аки бародаро мешавад ки ина мисол ҳозир ту меои дар ҷои кор, дар ҷои боркунӣ меои, ту бояд боркунӣ не ки соати 9 мисол 9 рӯз бояд ту боркунӣ, ту ай бегаҳ ай барвақт омада истодагӣ то соати 9 то соати мисол 8 1 соат ба боркунита мондагира бародар 11 соат мегзарад, 12 соат мегзарад. ту метавонӣ ки сменаро ҳуй накунӣ беста. ана ки мисол ай сари бегаҳ ай барвақти мисол омадагӣ истодагиам, бояд ки соати 8 мепогои бор кунем. ин ҳол як 9 соат ҳафти роҳ нашида мо бародаро. мегӯем ки 1 соат ҳозир ба боркунира мондагия. хай мо барвақт хестем, мисол худам барвақт хестам. нигаҳ кардам ки уже 11 соат 11.5 соат истодам. хоб аки 11.5 соат истодам, ҳеҷ гап надорад, ҳеҷ гап нест, бестарам мешавад. Тахограф ҳисоб мекунад 11 соат. агар ту 12 соатам ки бестӣ бародар, 13 соатам ки бестӣ, тахограф тура ҳисоб мекунад 11 соат. запис мекунад ки ҳамин ронанда, ҳамин одам 11 соат шид дам гирифтеста. хоб ана ки бародарҷон ҳозир чӣ хеле гуфтам 11.5 соат зиёдтар шуд ман истодагиам. соати 8 бояд бор кунам. ана ҳозир сменаро ҳуй мекунам бародар. ҳамирӯза корима мувофиқи тахограф. мақсад ки ман чӣ кор мекунам, чандқа ҳай мекунам, чандқа местам, ҳаминро мақсад сиёнка мекунам. марҳамат тамошо кун. иншоаллоҳ ту ки мақсад пага кор омаданӣ, кор карданӣ мехоҳӣ ки ягон маълумот бигирӣ, иншоаллоҳ барои худат ягон чиз мегирӣ бародар. ҳамирӯза корима ман мақсад барои шумо бародарои навкор маълумот метавам чанд рӯз чанд соат ҳай кардам, чандқа дам гирифтам. хоб марҳамат тамошо кунед. ҳозир тахографа нишон медиҳам ки чандқа ман истодам, чӣ кор бояд ки бикунам, чӣ хел сменаро бояд ман ҳуй кунам бародар. хоб рафтем. хоб ана ки бародарҷон гӯш кунед, мегӯям ки чӣ хеле ҳозир ҳамин чизе ки дидестен шумо тахограф, ҳамин тахограф мақсад ки режими ҳамин корие ки пастаянка места ҳамияй. хоб аки ҷо ҳозир чира нишон додеста бародар, нигаҳ кун 7:07:06 бародарҷон и соатай, соате ки ҳозир мо истодагием. ҳозир ҳамин соат дар мо 7:06 гузашт. хоб ана ки ай тарафи дасти чап барои боло даҳ. ана ки бародарҷон нигаҳ кун, омадагӣ истода чия плюс инҷа як сурати рулай. ин сурати рулай бародар. байни ҳамин рулу ҳамин соат да бародарҷон гоҳе мешавад ки як палка меброяд. ягон тари сурати як тиёқча меброяд, то мехӯрад бародар. ира ман чанд каса пурсидам бародаро, ай камта ай маълумот гирифтам. баъзеҳо мегӯянд ки политсия проверкат мекунад, баъзеҳо мегӯянд ки ана ягон зарар надорад, и ай корхона вақте ки ҳамин тахограф отчёт месупорад, аппарат дар офиса ҳаст, аппаратое ки тахограф мисол рӯз чанд соата кориша отчёт метода, аппарат месупорад, ҳаминҷода ҳамин палка мебарад, то хӯрдан мегирад. хоб хай ки ба ҳеҷ гапе не. ана бародарҷон ин тараф дар нишон мета 0 километр. вақте ки ту раҳкӣ кардӣ бародарҷон, километражи ту ҳаминҷо нишон додан мегирад. ту айрӯи чанд рафта истодӣ. мисол ту айрӯи 10, 20, 30, 80, 90, 100 рафтеста, километражи мошинта нишон медиҳад. хоб километр час. ана ки бародарҷон нигаҳ кунед, дар ин поён чӣ нишон медиҳад? ин чизе ки шумо дидестен, ина якум и краватка, сурати усталак мебинед. ҳамин усталак бародарҷон ира краватка мегӯянд. оре дар бораи краватка, дар бораи конверт, малаток иншоаллоҳ як наворат мекунам, барои шумо мефаҳмонам. ира краватка мегӯянд бародарҷон. ана ин чизе ки мебинед, и
ранги дарай ку ин нишон метавад ки ҳамин чипкартаи шумо бародар дар инҷо мондагӣ туғрӣ кор кардистед, яъне ки тахограф ҳамин чипкартаро ҳисоб кардистед, туғрия ягон проблема надорад. вақте ки проблема дошта боша бародарҷон, ҳамин чизе ки шумо мебинед ҳамин загрузка намешавад, мақсад ним загрузка мешавад, чипкартаро мезана меброрад. фаҳмидед? ана ки ин чизе ки цифре ки мебинед рақам 379937 бародарҷон ин спидометри мошина нишон медиҳад. спидометри мошини ман озям қашидагиай миқа мошини ман миқа гаштагиай километраж ҳамин мошин гаштааст. ана ки бародар ин чизе ки ин устара ки дар инҷа мебинед, инам хеле гуфтум краваткае ки шумо инҷа мебинед, ин краватка бародарҷон нишон метаҳад маълумот дар бораи ронандаи дуюм, водители дуюм. фаҳмидед? ана ки мо ки надорем он водители дуюм ки қатъи мумкин нестай, ана дар инҷада сурати ини сурати шумо бинед, сурати три ранги дарай ку ин дар инҷа нест. агар чипкартаи дуюм водител ки мондагӣ бошад, дар ҳамин ҷарам ҳамин хели картинка нишон медиҳад. хоб, алан ки бародарҷон якта поён мехонем, нигаҳ кунед. ҳозир мебинем ки мисол ман чанд соат чи дам гирифтаистам. якта поён мехонем. нигаҳ кунед бародаро, як стрелка дорад назад, ин стрелка барои қафо бурмадан, полни қафо мебурад. якта дорад барои боло бурмадан, поён фурмадан, кнопкаи окей. ин окей бародарҷонам баъд бисёри менюҳо дар ҳамин окей ҷо гирифтагиам. ҳозир мебинем, нигаҳ кунед, якта поён механдем. дар инҷа бародарҷон нишон метаҳад ки ҳамин ронанда, дар ҳамин ронанда як соати рул, ҳамин ронанда як бародарҷон нишон метаҳад ки ҳамин мисол ахирон 22 минута мисол ман инҷа то худма исоскам мошина маҳн кардам, бора кардам, я нишон мебисад. ана поён да чӣ нишон метаҳад бародар? ронандаи якум, мисол якум шофёр, ман худам ки ҳастам, инҷа дигар одам нестак. дар давоми 2 ҳафта, дидем инҷа 2 рими навиштагиай. ҳамин 2 римияй ку бародар. дар давоми 2 ҳафта бародаро ман 42 соату 55 минут ҳай кардам. ҳамин давоми 2 ҳафтаи охирда 42 соату 55 минут ҳай кардам. хоб, ана бародарҷон дар инҷа нишон додистед, дар тарафи дасти рост айни поён нишон додистед ки ҳар душ яган, дидем? ҳар душ яган. нишон медиҳад ки 11 соату 47 минут ман чӣ кор кардам? Истодагиам. 11 соату 47 минут шуд, ман уже истодагӣ дам гирифтаистам бародаро. агар ман инҷа 12 соат чихеле дар онҷо гуфтам, пешакӣ чихеле агар гуфта будам ку 13 соатам бестам, 15 соатам ки бестам, тахограф мана чӣ кор мекунад? 11 соат ҳисоб мекунад. фаҳмидед? То 24, ай 24 ки зиёд истодам, ба 24 ҳисоб мекунад. фаҳмидед? хоб, ман ҳам қашан медонам ки ҳамин 11 боло то 12, 15 соат, 16 соатам ки истоди, 11 соатат ҳисоб мекунад тахограф. алан ки бародарҷонам ман 11 соат ки истодагиам, чӣ кор кунем? ҳозир бояд сменаро ҳуй кунем, раҳакӣ кунем. хоб, мебуроем полни қафо, кнопкаи назад гуфтам ку полни мебуроем. алан ки бародарҷон медонем кнопкаи окей. бисёри менюҳо маълумотро дорем, кнопкаи океам. океро меҷиқем як бор. хоб, нишон метаҳад чӣ? распечатка водители як. ин дамо дар кор нестад бародар. хоб, алан ки бо поён механдем. нишон метаҳад ки распечаткаи автомобил, инам дамо дар кор нестад. сеюм чиз нишон метаҳад. сеюм нишон метаҳад ки ввод водитель як, яъне маълумот дар бораи ронандаи як. алан ки дамо ҳамин дар корай бародар. чӣ кор мекунем? кнопкаи океро меҷиқем. окей. ввод не водитель як, ронанда як, начало страна. бояд ки чӣ кор кунем? начало страна кунем, мо кора сар кунем. ана якта поён механдем, чӣ нишон метаҳад? конец страна. ира вақти бегаӣ бародарҷон, вақти омади истоди, вақти ховравӣ ки омади истоди, ме конец страна мекунӣ ва хов меравӣ. ин поёнаш дар мо хеле дар кор нест, настройка дигар чизоша меравад. хоб, мебуроем чӣ кор мекунем? начало страна. ҳозир ман кора бояд сар кунам бародаро. меҷиқем окей. начало страна соат, мисол ина соат 7:12, ҳамаша нишон мебисад. Франсияда қарор дорам. хоб, меҷиқем окей. ввод сохранён. сохранить шид бародаро. начало страна кардем. алан ки бародарҷон чӣ мекунем? полни мебуроем айҷа. тахограф уже запис кард ки мо сменаро ҳуй кардем. мебуроем полни назад. бурмадем. алан ки бародарҷон чӣ кор мекунем? малаток мемонем. бояд ки пеш ай кардана бародарҷон як минимум 3 минут, 4 минут ёки ай 2 минут болотар боша хубтар. чӣ кор мекунем? малаток мемонем бародар.
نگاه کن چی خیلی گفتم انا این کنوپکا دیدین این کنوپکا برادر جان نشون میده انا معلومات درباره راننده یک این کنوپکا دیگه نشون میده معلومات درباره راننده دو خب انا می برای انا که شما چی خیلی نگاه کنید اینجا صورتی کراواتکا میبینین انا که حاضر باید که ما ملاتوک مونیم چی خیلی ملاتوک میمونیم برادر نگاه کنید همین کنوپکایی که صورتی آدمک یک داره کو همیرا نگاه کنید میجقم نگاه یک بار میجقمش نگاه کنیم کراواتکا چی میشوه دو بار میجقمش چی میشوه نگاه کنید آدمک جقتین یک صورتی چی برمد صورتی کنورت برمد در این مسئله کنورت ان شاء الله حال بعد با گام میزنم خب دویم بار میجقمش چی برمد ملاتوک خب صورتی ملاتوک برمد برادر جان ها الان که ملاتوک دا ما باید چیکار کنیم باید که بستیم یک 2 минут مقصد 3 минут yoki خی 4 минут خی که 20 هم بستیم میستی و نه که همین 2 минут 3 минут بحثه در کور نیست دیگه استودان خب های میکنیم ساعت 8:00 من پاگروسکا دارم ساعت برادر 7:14 شد دیگه نه اکی مثلا من در همون جای پاگروسکا قریب استودگیم نه 100 متری بالاتر استودگیم مثلا قریبا که یگان پرابلم نمیشه مثلا دیر نمیکنم الان که ملاتوک دا استودان برادر اگر دیم راننده باشه قطیمو اینجا جای کارت دیم راننده های اگر دیم راننده شوفر قطیمون که باشه برادر جان این آدمک که کو صورت آدمک داره نکنم که دیم این دیم که میجقی برادر جان در باری همی صورت ملاتوک میبرویا اینا نگاه کنی هوزی ملاتوک برما نه که همین راننده قطیمون نیست این ما در کور نیست شما میکنیم میبرویم اینجا خب الان که ما چه خیلی میفهمیم که ما چند که ملاتوک استودیم برادر نگاه کنیم یک تا پایان میخوام کنم که پایان دیدین یک تا میخوام نشون میده که همین راننده 1 минут чико кардааст малаток истодагия 1 минут уже тахограф запис кардааст навиштааст ки ҳамин ронанда дар давоми 2 ҳафта ҳай кардааст инамиқа соат анак ҳозир истодагия чи 1 минут чин малаток истодагия ҳамин бародар ҳамин ки 3 минут кишид чикор мекунам иншоаллоҳ заводид мекунам ҳай мекунам ҷои боркунӣ мерам бародаро хоб ина 2 минут шид давоми сиён карда 2 минут шид дидена ҳамин ҳозирам мешавад ки ман раҳакӣ кунам айду боло барое ки 1 минуте ки меистӣ мумкин ки дар 1 минутра ҳисоб накунад тахограф мисол 1 минут нишон медиҳад ки ту истодагӣ вақте раҳакӣ мекунӣ ҳамин секундамер ҳамин системаи даруни тахограф мумкине ки тура ҳисоб накунад барои ҳамуқа ай 1 боло меистӣ ай 2 боло меистӣ да хоб алан ки ҳозир мисол 2 минут шид мо истодагием малаток истодагием ин малаток маънои ӯро дорад бародарҷон ки ҳамин ронанда гӯё ки гирди мошин гаштаестай балоноша хабар гирифтаестай мисол тамошо дора медорои гирди ус бакота нигаҳ мекази салакота надизида боша масалан як гирди мошин то мехӯри баъд меои мешини ҳай мекунӣ малаток барои ҳамин ола дар бораи малаток бародарҷон як наворак мекунам отдельно дар бораи конверт дар бораи краватка дар бораи малаток ки ҳамё ҳар кадомаш барои худаш функсияи худша дорад чӣ рола бозӣ мекунад дидем ки 3 минут шид хоб الان که برادرجان چیکار میکنیم پول قفا میبرویم انشاءالله حاضر ماشین زوادید میکنیم های میکنیم این بود برادرو درباره سمینار هوی کردن درباره مثلا که هنوزا کوریمون سر میشه خیلی دیدیم تخوگراف اینم خیلی نشون رو دوسته باری بولو ساعت نشون میده پویون ملاتوک کراواتکا کنورت رول نشون میده این رقم‌ها سپیدومتر ماشین نشون میده انا این چیزی که شما میبینین این معلومات درباره راننده دیگه نشون میده انا این بولونگی دیدست 0 کیلومتر است این وقتی که ماشین راهکی کردی کیلومترش رفتنی تر نشون میده برادر خب رفتیم ان شاء الله حاضر ماشین زوادی میکنیم اپای کور بسم الله الرحمن الرحیم این ان شاء الله اپای کور بولمانه نه پارکوفکا میبرویم خب چخیلی گفتم یک 200 متر با جای برکنی اینم طرف دستی راست میدرویم ای قفای برکنی میشه ان شاء الله
خب برادرجون ҳозир чӣ хеле гуфтем, чӣ хеле ки дидем, сменаро ҳуй кардем, ҳай кардем бародаро парковка до 100 метр буд, омадем дар ҷои бор кардан дур омадем. Рафтем ози офис, мақсад гуфт ки дар парковка бираш дад кар. Мо худмон меём файрод мекунем. Мешавад хеле бародарҷон ки меёй боркунӣ меёй ам парковка да меёй мерай офис мерай мегӯяд ки бира дар парковкааш дад ки мо тура меёем файрод мекунем. Мегӯемад ки мақсад кадом соат бира дар рампа бидро. Хоб меёй бародарҷон дар рампа меёй дар парковка меистӣ, мешавад ки бародар то бегаҳра дар он парковка меистӣ. фаҳмидӣ? чикор кардан дар кора? То мақсад меёй мегӯяд ки бира бест, мо файродот мекунем, борот мекунем. То меёй меистӣ дар он парковка, то бегаҳра меистӣ, ҳеҷ кас файродот намекунад, намеям пешат. Хоб ана ки бародарҷон вақте ки ту истодӣ дар тахографи ту чӣ пайдо мешавад? Краватка. Вақте ки ту ҳамин мошина маън кардӣ бародар, мошина кӯштӣ, мотора ки кӯштӣ бародар, дар тахографи ту сурати краватка пайдо мешавад. Краватка ку сурати усталак. Ҳамун хеле пайдо мешавад. Ана ки бародар ҳозир ман омадам истодам. Ман як чиз барои шумо камтарак нақл кардам, мумкин ҳамин навор дурусттарам шавад бародар. Неки бо диққат гӯш кунед, иншоаллоҳ и бароям бародарои навкор ку фоидаи сахт дорад. Мешавад ин ҳолатҳо дар шумо, ҳатман дар шумо мешавад ин ҳолатҳо. Ин ҳолатҳо гирехта намешавад. Вақте ки бародаро дар ҳамин Франсия, ҳозир дар Франсияем, дар ҳамин Франсия вақте ки мо рафтем ҷои бор кардан, гуфтанд ки офис дур омадам, гуфтанд ки бира дар парковкааш дад ки мо тура файрод мекунем. Дар парковка бародар ман омадам истодум, соати ман гуфтам ки соати 3 бор мекунем. Соати 6:30 бародаро сменаи ман буд мешавад. Вақти ман тамом мешавад. Ман бояд ки ховрам. Баъди соати 6:30 бегаҳ ман бояд ки сменамо маҳкам кунам, ховрам. ҳамун соати кории ман, ҳамрӯзаи кории ман буд мешавад. бахшиш. Баъҷура чӣ хел шид? Омадам дар парковка истодум. аз соати 1 омадам истодам. аз соати 1 то соати бигем ки 7 истодам. дар ин ҳолат, дар ин мобайн чӣ коро гузашт? Менеҷер навишт ки соати 3 ва чанд бояд тура бор кунад. соат 3 шидестай, менеҷера навиштам ки бор накардистам. ман ҳозир заррани хабартон мекунам ки соати 6:30 вақти ман буд мешавад, ман хов мерам. мана ғам натем. фаҳмидӣ? ин гапҳоро ман заррани менеҷерам навиштам. ин корро кардан дар кора бародар. вақте ки соат 3 гузашт, бор накардан. Соат 4 шид, бор накардан. уже вақти ман тамом шидестай. соат 5 шид, бор накардан. дар ин давом ду бори дига менеҷера навиштам ки вақти ман буд шидестай. баъди соати 6:30 мана ғам натем ки ман телефонҳоро мекушам, хоб мерам. хоб барое ки вақте ки ту меистӣ, краватка шидан мегирад. ин краваткаи шумо диден, ин краватка из тахограф тура ҳисоб мекунад ки ҳамин ронанда аз соати 1 то соати 6-7 истод, дам гирифт. ҳамин 9 соат ки дам гирифтӣ бародар, ту гарчанде ховам ки нарафта бошӣ, тахограф тура сменаи нав метаҳад. баъди 9 соат тура сменаи навд метаҳад. ба менеҷер дар ин ҳолат тура мегӯяд ки ту 9 соат истодӣ. тахограф нишон додааст ки ту 9 соат дам гирифтӣ. барои он менеҷер фарқ надорад ту шиштӣ ё ки хов рафтӣ ё ки ждат кардӣ, ӯ ира дига нигаҳ намекунад. чӣ мега? ман чӣ кор дорам, ту 9 соат дар ҳамҷо краватка истодай, дам гирифтай. ӯ ин фикра намекунад ки ту ждат кардӣ. ана ки бародарҷон нигаҳ кун. вақте ки соат 4-5 шид, бор накардан, дар ин давом ду бор менеҷера навиштам. соат 6 шид, 6 франсуз омада ба сар ман, мо франсузак омада мега ки
ҳайкадам падабудро борд кинем. Ман гуфтумаш ки гӯш кӯ, дар ним соат успед мекунем ки бор кинем на. фаҳмидӣ? барое ки ман ним соат вақти дига дорам. он франсуз гуфт ки не, мо дар ним соат тара бор кардан наметавонем. ман гуфтам дар ним соат ки бор накунед, ним соат баъд вақти ман буд мешавад. ман бояд ки дам бигирам. сменаи кори ман тамом мешавад. ман аз соати 1 омадагӣ ждат дорам. шумо бор накардед. фаҳмидӣ? франсуз чӣ гуфт? гуфт ки бахшиши зиёд гуфт. дасташо бардошт гуфт бахшиши зиёд гуфт. ҳеҷ гап не. сменаи одихита гуфт одих ки хора гуфт. ихтиёри худо гуфт. соати ба ман гуфтам ки соати 3 саҳарӣ меом, соати 3 шаб меом бор кунӣ. гуфтанд ки не, соати 3 наё, пугоӣ биё, соати 5 саҳарӣ. мо тора гуфтан запис мекунем соати 5 саҳарӣ. барое ки иҷа айби мо ҳай мо тора ҳақиқатан соати 3 бояд бор мекардем, не ки хай нашид бор карда. фаҳмидед? анака нигаҳ кун, ҳамун франсуз, ҳамун боркуно ситуатсияи мана фаҳмиданд, мефаҳманд ки ҳамин ронанда бояд дам бигира, вақтиш буд шидааст. ва ёра медонанд ки нарушени тахограф мешавад. ва ё бародарон медонанд ин системара. ё ин кора медонанд. вақте ки дар вақти бор кардан нарушени тахограф шид, гузашт, дар ин ҳолат бародар метавонӣ ки распечатка кунӣ, мегирӣ мерай ва ё тора чиқор мекунанд? печат мезананд аз ҳисоби компанияшон ки ҳақиқатан ҳамин ронандара мо дар ҳисоби мо нарушад кард. ҳамира мо маҷбур кардем. фаҳмидӣ? анак бародарҷон, менеҷер чӣ мегӯяд? вақте ки соат 6:30 гузашт, менеҷер занг зада менависад, занг намезанад, ё бисёр менависанд. менависад ки бира бор кӯ, вақтат будам шида бошад, ту бира бор кӯ, баъд биё 9 соатака хора. анака нигаҳ бародар. вақте ки соат 6:20 шид, ман чикор кардам? ман истодам кӯ. дар тахограф ҳисоб мешавад ки ман ҳаминҷа дам гирифтам. ман бародарҷон бояд ки дар ҳамин давом аз соати 1 то соати 6 истодагӣ ман дар ин давом бояд ки ман як бор ду бор малаток мемондум ё ки конверт мемондум. вақте ки ту малаток мондӣ, конверт мондӣ, бародарҷон, сменаи ту сарват мешавад, ҳамун краваткаи истодагӣ ту сарват мешавад. дар ин ҳолат мебинанд, мегӯянд ки ин мардак дам гирифтагӣ неста, ждат кардагие, чӣ кори кардагие. сменаи ҳамун одихе ки ту истодай, аз соати 1 то соати 6-7 ҳамун мекана, вайрон мешавад. краваткаи ту вайрон мешавад. хоб? анака бародар нигаҳ кун. иҷа ашибкаи ман буд ки ман ҳамин кора накардам. ҳамин краватка намондум. мисол ажидани истодагӣ будам, бояд ки конверт мемондум, намондум ҳамин чиза. конверт барои ажидание, барои интизорӣ кардан, мисол интизорӣ кашидан ё ки ждат кардан. хоб, анака бародарҷон нигаҳ кун. вақте ки соат 6:20 шид, ман чикор кунам? мошина заводид кардам. менеҷер навишт ки ту бира бор кӯ, биё бест. ман менеҷер ҳаиси навиштам ки гӯш кӯ, ман галасавоиш кунам, ман нанавиштам. ман бисёр ёра галасавой мекунам. галасавоиш кунам ки гӯш кӯ, вақти ман буд шидааст. соат 6:20, 10 минут баъд вақти ман буд мешавад. ман боркунӣ намерам дига. барои чӣ? барои ки охи ман нарушение мешавад тахографи ман, бародар. фаҳмидӣ? менеҷер маҷбур кардад ки не, ту бира бор кӯ, баъд биё бест 9 соатата. обшин гапҳомон камтар баланд рафт. ман гуфтам ки ман боркунӣ намерам. ман мошина заводид кардам. гирди парковка ҳай кардам, 1-2 круг ҳатовуш додам. ин краватка истодагӣ ма кандам. 6.5 соати истодагӣ ма, 6 соати 20 минути истодагӣ ма кандам. баъд чикор кардам? омадам аз сари нав истодам, сменара маҳкам кардам, бародар, 9 соат хоб рафтам. менеҷер дамаш гирифт. дига ягон чи нанавист. фаҳмидед? соати 5 саҳарӣ, бародар, чиқеле ки ҳам бо франсуз гуфт, рафтам, баъд борум кардан беташвиш. ба менеҷер навишт, дар ин смайли ки хандиданак рӯй карда, навишт ки гуфт ту чун мошина баъди 6 соату 20 минути истодагит мошина гардондӣ? ту чун ҳамун вақти истодагита сарват кардӣ? гуфтам ки барои ки охи ман хоб нарафтам. ман ҳамин 6 соату 20 минуте ки шиштам ждат кардам, мана бор накардем, ман хоб нарафтам.
ана ки навм смена ва маҳкам мекунам хоб мерам 9 соатаи хидмат. хоб ана хеле ситуатсияҳои хеле коро бародар дар шуморам шиданаш мумкин аст. ана ҳозир чӣ хеле гуфтум ҳозир умадам ина ки соат ина чанд қашид истодани мана бародаро 37 минут шид ман истодагиам. фаҳмидем 3 соат бест ёки 2 соат бест конверта биҷоқ я 20 минут беста 10 минут беста 20 минут беста сарваташ кун бо айсар крават кашмон ана ки ним 37 минут шид истодагиам ин ои мана бор накардан и тахораф ҳисоб кардаистай ки ман дам гирифтаистам одих дорум ёки мақсад хобам так бигирем не ман шиштагиам ман ждат дорум ку мешавад чӣ хеле гуфтум то бегаҳрам ки ждат мекунӣ ана ки ним соат чи ждат дорум ҳоли ҳеч ка ба сар ман наомада местем дарши бо чӣ ка мекунем ждат мекунем бо чӣ гапе шид бародаро бо мерасонам ҳамирӯза корӣ майда ман ҳозир ҳамирӯза корие ки дамн гузаштаистай и ҳозир як ай саҳари сменара ҳуй кардан то ино ҷои боркунӣ омадам бародаро оли бор накардам истодам ждат дорум ки ҳамин ҳолатҳо дар вақти бор кардани ту мешавад бародар. хоб дар шиша иншоаллоҳ тамошо кунед чӣ гап мешавад. хоб ина бародарҷоно моро рампа додан иншоаллоҳ ин омадем дар рампа истодем. хоб рампа дар истодем инҷа мошин бисёр аст. я фурае ки кайф мекунем бибин чӣ бародарҷон моро ҳозир ина ки додан рампа додан алҳамдулиллоҳ ки дар рампа истодем ина бор кардистам. хоб анак вақти дар рампа истоди бародарҷон чӣ кор мекунӣ чӣ хеле ки дидем бародаро иҷа сурати краватка мо бояд ки дар вақти бор кардан ё дар вақти холӣ кардан мошина чӣ кор кунем дар малаток бимонем бояд. хоб барои малаток бародаро чӣ хеле гуфтум ина одамак ки як дидем маълумот дар бораи ронанда ягай ана ки меҷиқемш як бор конверт мешава ду бор малаток мешава. хоб ана ки бародарҷон местем ждат мекунем ҳамин малатоқати якта поён мефуроем нигаҳ кар фурмадем 00 малаток оли неста ягон чӣ ҳозир ҳам ё кора сар кардам бор кардистан ждат мекунем ҳаминҷа агар ё дерам бикашан минимум ним соат мо чӣ кор мекунем ира 20 минут 25 минут ним соат малатокш мемонем. агар ҳам ё ним соат бикашан зиёдтар боркунишона мо ҳамира метунем ки ним соат малаток монем ёки 15 минут ёки 20 минут ин ҳозир мемонемаш ҳамирамон бояд ки нигаҳ мекунем 20 минут кишид ёки 10 минут кишид агар ё тезтар бор кунанд барвақттар мекишем малатока ҳам малатоки мо места бародар ай фаҳмида мешава ки дар вақти бор кардан ҳама вақт мошина дар малаток мемонӣ тахографа. хоб инам фуромӯш накунӣ ҳай мекунем ина рафтан мегирем нишон медиҳад тахограф ки 4 соат 30 минут бояд ҳай кунӣ бародаро мо 4 соат 30 минут не 3 соат ҳай мекунем местем ягон парковкада бо 45 минут дам мегирем ман ҳамира бародарҷон камтарак навор дуроз мешава хай ҳамаи раҳраму сёнка намекунам бо вақте ки дар мақсад парковкада истодум мисол бо нишон медиҳад тахограф ки хеле наомадем. хоб барое ки дрози бад мешавад бе ҳамира муҷаи ним соат шида харид ин раҳра бародаро ҳамаша навор намекунам ира нигах ки палет падон бурдистай нигах ки падона борш карда ҷамар ина бародаро пауза 45 минута бигем истодем парковка калуна да Франсия иҷа ки ҷонес полни пурай инам иҷа местем 45 минута дигар ҷо нестай баъд боро ҳакӣ мекунем. хоб бародарҷоно ина ки диюм 45 минута ҳайки бигем ки ман местам якам як истодам 45 минут дар парковка ана ки ҳай кардам бародаро ина диюм 45 минута истодам ана ки ҳозир мехамбем поён ки чанд қашид ман ина нишон додеста ки 3 минут чи ман истодагиам бародаро фаҳмиден 3 минут чи ҳамҷа ки 46 минут 47 минут кишид бародаро тамом ҳай мекунем ҳаққи ҳай кардан дорем ҳозир аки бояд ки бестам барое ки ҳамагӣ ҳозир дар раҳ омада будам нигаҳ кунеда 52 минути дига мондагӣ буд дар 52 минут мумкине ки парковка намеёфтум дига баъд ҳамҷа дур омадам истодам
خب این همگی برادر جان در 24 ساعت نه یک سوتکا 2 ساعت 24 минути دیگه حقی های کردن رولا دیدی نمیشه یکی 2 ساعت 24 минути هم میرم من چیکار میکنم های میکنم یا که اینم 1 ساعت های میکنم یکم پارکوفکا دا میدرم میستم برادرو بعد اینجا چینشون اینجا نشون دیسته که 8:56 اینجا 9 ساعت های 9 ساعت من باید که خورم از برادرو جون وقتی که من 45 میستم اینجا وقتی که من اینجا 45 میستم اینجا در 45 46 کشید در اینجا برادرو نشون میده که وقتی های کردی نشون میده در این ویدیو نشون میده که بعد 2 ساعت چند مینوت چیکار کرده اینجا 9 ساعت بیست 9 ساعت نشون میده برای که уже وقت بود چیده است خب این هم یه برادر جون قینی نیست این هم کم تر اگر پیش بشه اگر ان شاء الله قینی نداره تخوگراف خب این هم خیلی خب برادران چقدر دیدین 9 ساعت نشون داده بعد 1 ساعت 47 минут میگه که 9 ساعت بیس دم بگی خب اگه ما باید می ایستادیم میگم پارکوفکا بر وقتتر نه که خیلی راست گپ جون نیفتم خیلی ان شاء الله که میشم ای پیش اون جای دیگه 9 ساعت میستیم دم میگیریم چقدر که تخورف نشون داده بعد 1 ساعت 47 минут میگه بیس 9 ساعت خوره دیدی برادر همین ویدیو نشون میده که تو همین آخری سمینت که شید مثال های کردی که وقتی آخری سمینت که اومد همین ویدیو خودش نشون میده که 9 ساعت خوره یا که در جای همین 9 برادر جون نشون میده 11 ساعت میگه خوره فهمیدی این تاخوگرافی که ما همه خودش میخواد در همین دهنت میمونه اما تیوره یکم پرابلم نیست و تاخوگرافای نوای برادر در وقتی پاگروسکا کردن مثال با پاگروسکا میمونی در وقتی جای برخوری کردن مثال ویگروسکا میمونی همش قاعده‌ای ایده به حدوزی پیش رفتگی مسئله تاخوگراف چخیلی دیدستن این 9 ساعت میگه بیس دم بگی یا که میگه 11 ساعت بیس جای همین 9 میشه که 11 مثال 11 نشون میده انا میگه که 11 ساعت بیس خور اینا می خیلی بالا اگه برادر جون ای 1 ساعت 58 минут اساسی باید نره یا حالا که دیگه پارکوفکا نمیوی بیستیده نکی خیلی جای ایستادن نبود تماما نبود اینجا جای ایستادن نیست اینجا رفتن در کار بود اینا یا ایستادگی هم اینجا دیدین میشه که خفای نمیو بیستی اینجا هم میشه بیستی نکی خیلی های میکنم میرم یکی اونجا بومیام حالا هم خفای هم پر میشه حالا هم یاد کسی بودگی هم خفای هم پر میشه خیلی خیلی جون نیست ایده جو بیستم خیلی مردم نیست پارکوفکا یکی خدای یکم پیش در یکم جمعیای مخی ساعت 8:19 تا 20 تا گذشته است پارکوفکا уже پر شدگی هم این فرانسیا که هم خیلی هست توشکویش که مقصد پارکوفکاش بو خیلی خولیه نگازی تریتوری ما رفته ایستم پارکوفکا уже پر شدگی هم افتابانی A36 در رفته ایستم اون که برادر جون چیکار میکنیم بگه روز که اومدیم ایستادیم اینا ساعت دمو ساعت 21:34 ساعت اینا 34 تا گذشت خب میخوام بیم پایون وقتی که ایستادی چیکار میکنی سمینت محکم میکنی برادر 19 минут شد ایستادگیم خب 40 минут موندگی برادر جون جمی وقتی آب شوری من 40 минут موندگی ده برادر من اومدم ایستادم 40 минут یزدی موندگی ده چیکار کردم اومدم من کردم برادر نگاه کنید 24 ساعت 40 минут تمام 39 минут 39 минут یزدی های کردن موندگی ده ماشین آوردم من کردم مقصد اینا 9 ساعته خواب میرم دیدی نه خب اینه برادرو برای یک چیکار کردن در کار وقتی خور رفتن موضوع باید خوریم چیکار کردن در کار سمینر محکم کردن در کار میدروی اوکی راسپیچت که دمو در کار نیست برادر میخوام بیم راسپیچت که اتومبیل دمو در کار نیست باید اگه پایون میخوام بیم میشه چی ووود و دیتیل یک میدرویم اوکی دایاتون باشه سحری ما چیکار کرده بودیم начало страна کرده بودیم راهکی کردیم الان که حوزی начало страна نبود конец страна میخوام بیم دیدین چیکار میکنیم اوکی در جویم در فرانسیا
روز 10/06 21:35 ساعت нигах ки 10/06 соат 21:36 дар Франсияем. окей вот сохранён. ана бародарҷоно сменаро мо маҳкам кардем. метунем ки то соат медонем ки 9 соат бародарҷоно мо ховрем. хоб ина поле меброем. ина ки инҷа нишон дода исаи 21 минут уже ман истодам. фаҳмидем? 21 минут истодам бародаро. ана ки ҳаминҷа 9 соат 3 минут 9 соат 5 минут кишид. 9 соат 10 минут кишид бародарҷоно. сменаро ҳуй мекунем, начала страна мекунем, бо айсар пага бо айпаи кор мешем. дидем ки бародарҷоно ҳамаи корот ба соатае. ҳамаи корот ба соатае. даруни кабин ана михели кор дора бародар. хоб бародарҷоно ана ибд наворе ки ҳамирӯза кории ман худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон боша. раҳҳоро сиёнка накардам бародаро ба хотире ки раҳ мин навори худаш дрози бад мешава. раҳҳоро сиёнка накардам. чизе ки буд бародаро чен мефаҳмидагим ҳозир ҳамин якрӯза кори ман барои шумо пешниҳод кардам. марҳамат бародарои навкор кадомед ки чӣ саволе доре иншоаллоҳ чен мефаҳмидагим саволотно ҷавоб метавонам. марҳамат касе дар ки номери ватсап дар кор бигӯ номеро менависим биги занг бизан бародарҷон. хоб дар масъалаи тахограф мепурсӣ, дар масъалаи чизе мепурсӣ, иншоаллоҳ чен мефаҳмидагим барои ту маълумот метавонам. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша бародаро. видеоро лайк кунед, поделитсия кунед, подписатсия кунед, канали моро дастгирӣ кунед. то навори дигар худо нигаҳбон.